салому алайкум тамошобинони азиз. Инаи кавги сураки қаратови фархор. Ина имрӯз 6 рӯза шид. Аллакай ҷанг мекуна, баҳс мекуна. Ина поша бин. Сурака баҳоти ина пихошави пихош. Пихошро дора, панҷои хушро дора. Ина сураки тоза тамошо кунед ки баҳоти сурака фурӯшӣ нест, не ки барои молкунӣ гирифтемаш. ман дар хона кавги нар надорам. Моддаҳоро файрод карда намемона аллакай.